Салом алейкум бародаро ва подписчикои канали Play TG. Бародарои азиз, имрӯз барои шуморо яне ки секретни кодҳои Android ва iPhone як-ду функсияҳоша мегӯем ки яне ба воситаи ҳамин секретни кодҳо шумо метавонед телефонатонро хубтар кунед, функсияҳоша яне ки функсияҳоша санҷен. Ва якум коде ки секретни коде ки мо барои шумо гуфтанем яне ки имеи телефон. Имеи телефон чия? Яне вақте телефон мехарид дар ҳамун документҳо як хелоша дар коробкаш специални кода. Ҳамун имеи кода бояд обязательно мо бояд ё ягон ҷода нависем ё ягон ҷода бояд чӣ кунем, сахранитш кунем ки ҳамун ба воситаи ҳамун имеи код мо агар телефонмон гум шавад ба воситаи ҳамун телефонмона метавонем биёвем. Ва агар шумо ҳамун документотонро гум карда бошед ба воситаи ҳамин кодҳоро запаминат кунед, яъне нависен хитон дар ягон ҷо дар кор мешавад. Ина нигоҳ мекунем, меҷиқем звёздочка, ба меҷиқем решётка 06, ба меҷиқем решётка. Яъне ки ина имеи мо, имеи телефони мо. Акн мо имеиша кур мекунем барое ки через ҳамин имей шуморо метавонанд слешка кунанд ва дигар чиз метавонед телефонатонро биёвед. Ин яке аз функсияҳои беҳтарина, инам истифода баред. Ва функсияи дигаре ки ман мехоҳам барои шумо гӯям, яъне секретни код дар бораи данни телефонтон, яъне ки дар ҳамун телефонтон чӣ данни, мисол Wi-Fi, сигналиш чӣ хеле, ҳамаи данниҳоро нишон медиҳад. Ҳозир ман шуморо мегӯям ба воситаи кадом тукмачаҳо шумо метавонед ҳамун тукмачаҳоро биҷиқед ва ҳамун кода бигиред. Яъне ки аввал меҷиқем звёздочка, ба решётка, боз звёздочка, решётка 46, ба мезанем 36, ба мезанем решётка, ба звёздочка, решётка ва звёздочка. Ина яъне информатсия аз телефоне медроӣ. Ҳамин чӣ одаме ки мисол ҳамин телефонро мефаҳмад, мақсад ки мо телефонро оқа зур намефаҳмем, ҳамаи ҳамун функсияҳоро нишон метаҳем. Roaming отключен, голосовой вызов не работает, 4G гирон, ҳама ина сигнал, ҳамаи чиро нишон метаҳад. Марҳамат, метавонед аз ҳамин чӣ истифода баред ва дар бораи Wi-Fi информатсия дорад, истифода баред ба зур. Яъне ҳамин функсияро фаромӯш накунед. Ва як функсияи дигар, як коди дигар барои шуморо мегӯям ки яъне ки чӣ хел ҳамун телефона заводскои настройкаҳош бо бишавад. Яъне ки телефона нав мехарӣ ку телефон дрнш чӣ хеле, хоҳем ки телефонтон бо ҳам хеле шавад, яъне ки ҳама формат шавад ва дигар ба воситаи ҳамин код. Ин кода ман намезанам барое ки телефонам полни формат мешавад. Дар описание ҳам кодҳоро менависам, дар ин ҳамин таги ин ҳамин видео ин ҳамин код мебураяд. Пеши ҳамин кода задан бародаро як фикр кунед ки ҳамин кода заданиен ё не, барое ки ҳамаи данниҳоятон чӣ мешавад, гум мешавад. Барои ҳамун эҳтиёт шавед, ҳар касда ин код дар кор нест. Ин кода метавонед аз ин ҳамин видеои мо бигиред, истифода баред. Кода ҳам хеле ба даҳан мегӯмтонад ки ина мисол заводскои настройкаҳоро барои заводскои настройка кардани телефон мо аввал мезанем звёздочка, решётка, ба звёздочка, решётка 77 80, баъд бо решётка, звёздочка, решётка, звёздочка тамом. Яъне ки телефон полни формат мешавад заводскои настройка. Барои як коди дигар фақат дар телефони iPhone кор мекунад. Яъне ки агар шумо хоҳед ки телефонтон сигналаш, связаш баландтар шавад, шумо метавонед аз ҳамин код истифода баред. Яъне ба урусӣ мегӯянд для улучшения связи. Яъне ки мо ин ҳамин кода меҷиқем, яъне ки звёздочка 33 70 решётка. Яъне ки мо iPhone надорем, дар телефони мо ин кор намекунад, фақат барои телефонҳои iPhone. Лекин як чизро ба назар бигиред ки дар вақти гирён кардани ҳамин функсия, ҳамин секретни код, зарядтон камтар тезтар тамом мешавад. Ҳаминро ба назар бигиред, аммо связи телефон зуд мешавад. Агар шумо бихоҳед ки
ҳамин чиза бикшен, ҳамин функсияра шумо решетка 3370 решеткара зер мекунен, ҳамин функсия отключат мешавад. Ва агар шумо як функсияи дига беҳтарина, яъне гӯш кардани овози худ, агар шумо дар кор боша ҳамин функсия, шумо метавонед ба воситаи тукмачаи звёздочка решетка звёздочка решетка 8351 бо решетка звёздочка решетка звёздочка, яъне мо дар видеора мемонем, ҳамин кнопкаро ҷиқен, яъне овозотонро гӯш мекунед, яъне ки овозотон запис мешавад ва шумо метавонед бо дар вақти дар корӣ битавонед ҳамин записҳоро гӯш кунед. Барои кашидани телефон, вақте ки мо телефонро мекушем, мисол модайна хеле чӣ мебиям, ман бо мисол выключениеро меҷиқам, баъд телефон мемра. Як хеле одамо мисол моменте мешавад ки ҳамин кнопка ҳамин хеле дар кор нест киштан ва як сочетанияи клавиша шумо да мегӯм, яъне ки чӣ хел телефонро мекушем, яъне ки бе ҳамин биромадани ҳамин чизак, яъне ки аввал мо звёздочка решетка бе ҷиқидани ҳамин чиз, звёздочка решетка боз звёздочка решетка 7594 решетка звёздочка решетка звёздочка ва телефон худаш автоматически ба воситаи пахш кардани ҳамин кнопкаҳо худаш мемурад, дига дар кор нест. Вақте ки ҳамун кнопка ки кор накард ё ягон проблема дошт, телефон полностью сразу мемура. Барои он пешаи набират кардани ҳамин рақамҳо фикр кунед ва баъд ин рақамҳоро пахш кунед. И буд якчанд функсияҳои фоидаовар аз телефони Android ва iPhone барои шумо ва чизе хоҳише ки дорен, мисол чизеро ки намефаҳмед дар бобати ҳамаи намуди тематика, яъне канали мо да чӣ контенти боша набоша, канали мо да дохил мешавад, яъне ки мо любой тематикаро метавонем шумо да фаҳмонем. Агар шумо тарзи монтажа нафаҳмед, агар шумо ягон намуди варзиш, яъне ки чизе мехоҳед, дар комментария нависен, подписатсия кунед, дар комментария ки навистен, агар аму комментарияи хоҳиши бисёртар лайки бисёр гира, мо ҳатман дар видеои навори навбатӣ барои шуморо пешкаш мекунем. Бо канали Play TG бошем, видеои дига пеша саломат бошем. Канали прикурчидам подписаться.